ҳарчанд ки соли нави мелодӣ аст, намехоҳад ака бешӯхию белатифаву ҳазл намешавад ко. охир шумо як латифа нақл кунем, мардума як хандонем. шумо намедонед. ака ҷурахон шумо дига созе. ака рости гап ҳарчанд ки ин соли аспа, як мардак болои асп нишастау бустозӣ рафти сайҳомита када дар болои аспа мехи рафти як кайк дар дурини ҳам касон омадаги ин тараф мера, ин тараф мера, ира меқаба, иха меқаба, меқаба, кайка наметавонад дақабида ака ҷурахон. ин яке меқабаша дар болои аспа кон меқаба мега гӯшка ҳами сувора рафтан нафората пиёда бира. ака як мардак моҳигирӣ мера. ҳамин наздикии соли нави мелодӣ мега ки барои фарзанду як 4 та моҳӣ гирем чихера дар дастархон бо нағз мебиёд ко. моҳигирӣ мерава. хай мардаки камағал мешуна. мерава моҳигирӣ ки дар ҳамин 61 моҳӣ тиллоӣ мерафта. оҳ моҳиҷон барои ман аз маркази шаҳр як панҷхонагах. барои ман як хай электромобил кам расхода. якта электромобил, якта дуюм зам мега ки моҳирам сарос мешуга. чихели моҳи тиллоӣ ма сарте мера ма зарпарвин шуда биём.